ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзтон ба хайру шодӣ бошад. Ман саҳар қатъи омадам магазини ҳамихе пеши хона хостовар тамоми чизое ки дар ми корун ҳаста иҷодам ҳаст. тамошо кунед инҷода то ҳами нонпар мухпар мегем ҳамиё дего тамоми чизое ки ҳами рӯзғорда дар корай ҳастай. ин нонпарша бинен чӯвияй бои хали модда шуда иша ман нав дидам хай айма оҳанияй ва ёш анам хали ранги намияй айнима нонпарам хай тамоми чиз ҳастай. хулосаи гап шумо тамошо кунед. бо кам беш нархошам пирсидагиам барои шумо мефаҳмонам нархоша. боз иҷода маҳкамай дарун давай дорам камтар кор доран ози мекушом гуфтак ман иҷода бо ҳам ядучи мегирифтам. инҷода клёнкоҳошон барои рӯи дастархон полотенса охо тамоми чизе ки бозорда ҳаст наздика ки хона ҳами ягон чи дар кор шуд медави меои ҳаминҷа мегирӣ бозор рафтам намеистем. нархшам қа қимат нестай нархош ҳами бароварди нархи бозори корвон. инам хали чизои картошкамонак пиёз се этажа мешава ино 170 сомонӣ. инҷа нонмонако ҳам контейнеро тамоми намуди контейнер ҳаста иҷода. бо даруни магазинда чизои нағз бисёр дора. ман гап зада ҳам тамошо карда ба саволотон ҷавоб метиҳам. комментарияда бениҳоят саволо бисёр шудагия. боз ҳами як видеои пеш барои ҳами куртои арӯса вай кардем сёмка кардам партофтам. беҳад мо коромо хумон бисёрай ҳами комментария кадомеша ки ҷавоб надодам бахшиши зиёд ҳаматонда иншоалло оста вақтои холигида ҷавоб метиҳам барое ки мо кори мо ҳами хеле ки чӣ қадр бояд диққатием ба диққат кормона кунем дига телефондам аҳамият наметиҳем. хай камкам сёмка кардестам барои шумо навор ҳаст то ки фасонои нав моддаҳои нава хабардор шаванд занҳои тоҷик. ана иҷа ҳастай бо дегои калон бо каструлои калон ҳамхе наборои қошуқ дора. дего ини каструло ҳастай ай 750 сомон боло наборо ҳама намуд хай вобаста вайшай качестваш ки бо ғавзи хушрӯ бошад қиматтарай. ин каструлои калон бо иҷода рафидаи калон тамоми чизо ҳастай. яхелша пурсидам нархша яхелша напурсидам рости гап ҳамхе саросима будам гуфтам камтар хай бо наворам кунам. анами набори дего 900 сомон сирх буд нишон додам. ҳамаи чи дора то сковородкарам дора. истада боинем хали посудои шишагӣ тамоми намуд тарелка ва ҳами хали падносову кондитерский чизо ҳамаи чиз ҳастай. инами намуди ки бисёр занҳо дар чизои лозимаҳа якташ 450 сомон и сафедаш 350 сомон. инаи термосои дубайский буда ино 300 сомон. ҳам хушрӯҳакай видиш хай нархшам хушрӯ беҳад 300 сомон. инаи намудшам баъд хай тифало ҳар хел наи 66 сомон то 370 сомон 350 сомон тифалои нархошон. ман якта тифал гирифтам як ҳафта пеш 250 сомон ҳами магазин беҳад тифалош нағз маъқул шуд. миксерошон 120 сомон сар шудаги евролюксуш 350 сомон миксерош. бо дӯстони азиз бисёр саволҳо бениҳоят бисёрай барои нарху навои духтан куртаҳои арӯсӣ материалошона вобастагӣ дора. нархҳо ҳар хел мешаванда. мисол 150 сомон 200 сомон ака арӯсиш 150-200 намешава ё материалошон ҳам қиматай ҳам духтуш беҳад ҳам украшениёи вазбин дора ва як украшениш худаш ман 3 рӯз 4 рӯз то 5 рӯз кашидагия вазбинош қинош. иҷода бо фасоно буд ки ҳамкори очам духтагиай фасонора ман ҳам маҳсули дасти худмам ҳастай ҳам маҳсули дасти ҳамкори очам ҳастай ки ё якҷода медӯзанд. агар ки хоҳен
биёен дарз барои закази дарз беҳад хай ҳози дани момент мо 1 моҳ карантин шуд дарзои пешина надухта ҳай ҳамода иси меҳмон хай фаҳмидем ки мо азодор шудаем беҳад коромон бисёр ай ҳамин сабаб ҳозираш дар номери телефон намондам гуфтам яке хай ягон кас омаданӣ боша камтар дарзо сабук шава иншоалло номерои телефон мемонам касе омаданӣ шава биёя ҳастаю ҷа ҳамкорои очамам дарс қабул мекунанд ҳам хай очаам холӣ боша очамам қабул мекунад барое ки беҳад дарзои мо нодухта мондак ҳозир бисёр пурсидестиянд нав ака дарздӯзира ҳамия ҳафта мешава ки мо сар кардем дӯстони азиз иҷода камтар гудаковқати ҳама каса шиштем меҳмон омадагӣ буд хонада камтаракам боша ман барои шумо навор мекунам баъд саволое ки ман фаромӯш накунам иншоалло ҷавоб метиҳам бо барои комментариҳое ки ҷавоб надодагиам бисёр видеода успед намекунам ҳатман ҳамашда ҷавоб метиҳам ягон комментария беҷавоб намемонад бо кадом саволое ки шумо фаромӯш нашава ман иншоалло ҷавоб метиҳам барои шумо бо савол шудагӣ буд ки тоқиёра нархҳои тоқиёра гӯен тоқира дига одам медӯза уҷада якта тоқи дӯз дорем барои ҳамин арӯсо хучон вибр мекунам фасонуша тоқие ки бисёр украшенӣ дорад то 350 сомон нархш будай ман хела буд нархҳои тоқира намедонистам ман ҳамин арӯса овардам барои ҳамун навор кардам гуфтам хай ягон кас ки арӯс боша ина фасоно тайёрак марҳамат ранги ҳамиё мисол дӯзандои хутонда тайёр кунандтон будӯзанд бо инами бисёртар ги бо савол шудагие ки бами хоҳиш кардагиянд ки ҳамхали фасонои кӯтара бисёр партоянд ман ҳаракат мекунам ки барои шумо инами наворода бисёртар ами ҳар хела фасонои новинка партоам ки шумо тамошо кунед бо дар кор мешаватон агар дар ғарибӣ бошед дӯзандаҳои хутон медӯзанд анами фасоное ки ҳозир нишон додистам иё ручной работай ҳозир ҳамин коре ки ручной мода шудай ҳамаи и ба муҳрача кардагия яктара ман мегӯям то 4-5 рӯза ман украшение кардагиам хай остиношам хай насадка қати беҳад фасонои нав ҳамаш иҷода бо чандташ ҳастай ки ман худам ай пеши худам иёра придумат кардагиам фасонои нава хай бо ҳастай ки айрӯи картинка кардагием ҳамин хости дили ҳамун клиента ино дубайст ки шолкуанд беҳад мулоима ки ранги паплинай хай мулоимай дар гармиам нағзайда хали гарм намекуна одама ҳаво медурора ина тамошо кунем фасонора ман оста оста сёмка кардам ки бияхел саволо шудагӣ буд ки тези бад мекунен мо дар телевизор тамошо мекунем беҳад бад чашми одама мезанад ман хостам ки ҳамин наҷунбонда шава бо и аз сабаби телефони худмам ҳастай барое ки моделҳои нав нестай ҳамин сабаб камкам меҷунба телефон агар ин ман оқа намеҷунбонам ҳамин хел программаш ҷои видео ҳамин наворкуниш камкам меларза намедонам чӣ сабаб боша пешина ва ё яй ҳамин форматош ҳозироҳоро ҳамин хел меҷунбонӣ намеҷунбанд хушрӯанд бо барои ҳамин ки влогоро тез партоед мега ман ҳамин хел гуфтам ки корам ки бисёрай камкам навор кардестам хай чени зураст мепартом бо интернет проблемаи тарафҳои мода кам сыстай связ мечаспа қинай видеопартоӣ инашам як фасони ҳамое ки якм нишон додам ҳамоай материалшам ҳавай материалай ё гулош дигарай гуло фарқ дора бинен ин розвияй ваиш ҳамаш кабуд буд ҳамун фасонай ирамо просто ҳамун украшениёша дигар ранг қати по цвети гулош кардагӣ беҳад фасонои хушрӯ омадагия нежнияк хай ами шол мекунанд шол худаш мода дай барои дархости ҳамин клиентай иш я намуд шифонай такжда аз паплинаки сиё аднатони қади полностью ҳамаи ҷӯша
чихол духтагем да танаш часпидагие материалу шифонаагани шифонае гулош вилурай ё ҳама нав буромадаги остиношам бине ба савол шуд ки остинора бисёр нишон тиҳен ма ҳами ҳар як пешака нишон додам бо остинош нишон метиҳам то ки фасонои нав остиное ки нав шумо бинен ёд гирен ҳаст будай дузандоҳо дар канали ман иншоалло чанд савол додагиам ба ҳамун чизои киртара нишон тиҳен ма украшениём ки сабук шава ман дар хона украшенӣ кардистам баъд меравам тарзи ҳамун ки ҷое ки мехоҳем нишон тиҳем дар ҳами каналам нишонтон метиҳам нависен дар комментария ман ҳамун ҷоро сёмка карда нишон метиҳам ҳатман лайка бимонем барои меҳнатҳои ман ҳам рекламаҳоро камеам боша ки ай ҳамун рекламамо дар фоидаи тамошо кунен ягон такша дастгирӣ кунен то ки мо ҳавасманд шавем бисёртар навор сёмка кунам влог иншоалло камтар мо сабук шавем бисёртар влог сёмка мекунам иҷада духтарам қапидагие ҳамаша бефара шудам мега бечораи гудак хай маникен ҳозираш да ман надорам ки да маникен монда якта сёмка кунам ҳозир ҳар ҷои кори очамда ҳастай атилешонда ҳастай маникен ман дар хона ки сёмка кардам бе маникен қийтарак бо дар танаи маникен пӯшонӣ бо хушрӯтар фасон маълум мешавад анами фасона ки ман худам камта дига хел шакадаги будам ёлочкара бо идаф бо дига намуд придумат кардам ки ин намудшам новинкае материалаш паплинои ваяй дубайский паплинае хали ранги паплиное ки мехаридем доинг ё хали нестай камтар пилагие ам халияи паплин ҳай хушрӯвай куртоҳо неш паплини тозаи ҳамо доинг фасоноиш навай бисёр розии турдор модаштаге барои занако ҳатман бо барои ҳамаи саволото ман ҷавоб мегардонам фаромӯш нашавад дар комментария навистагиё ман якта иншоалло аёдам набурорум ҷавобтон мегардонам и влог бе мусиқӣ шуд мусиқиро ҳаром гуфтан хай камкам ҷои даркорӣ дар мусиқӣ мемонам лекин мехоҳам ки бисёртар хай бо ҳам хали салавото бимонам ягон мавлуд бимонам ки ҳам гӯш кунен ҳам савоб боша ҳам таби дили одам бо ҳамхалиҳо хуш мешавад ака мусиқирам ҷое ки даркорӣ да мемонам уҷада бо вай мусиқӣ боша камтар тамошокунишам бо бароҳат боша и остинои тур ай чандта нишон додагиам хай бо ҳар як фасона гуфтам бо остинош нишон метиҳам хоҳиши подписчико буд анамихе дӯстони азиз ишам шолки дубайский фасоное ки новинкае ҳамаш баҳри шумо пешкаш мешавад хафа нашавем подписчико ки ма номерои телефонма намондам дар комментария барои заказ кардан гуфтум ку ҳозир мо карантин кардем 1 моҳ азодор шудем набуромадем дар арзои пешина 1 моҳ зиёд шудагӣ надухтагӣ ҳаваёра оста ку духтестем иншоалло ки шава бо дар ҳамин наворо бо мемонам пурсен мемонам номерора барои кирта овардантон савол бисёр шудагие бо савол шуд ки ҳами румтур бисёр саволи румтур бисёр буд аз сабаби чӣ ки мо румтур намекунем барои он ки ман ремонма то охир ҳоли шудагӣ нестам чанд камбудӣ дора хонаи мо мебел надора ман ҳатман ки ҳамаи камбудиҳо шуд ман барои шумо румтур мекунам нишон метиҳам ки чӣ хелай хонаи мо дар чӣ ҳолатай ҳатман и дар ёди ман ҳастай чанд бори савол шудагӣ буд иншоалло ки и савол беҷавоб намемонад барои шумо нишон метиҳам иншоалло ки ман ҳамаи то охири ремонма шавам ҳам мебелома заказ кунам ҳама шава ба машмода бо ҳамаша нишон метиҳам румтура и дар фикри ман ҳастай дӯстони азиз савол беҳад барои румтур бисёрай барое ки хонаҳоро нишон додам ҳамин сабаб дӯстони азиз дар паноҳи аллоҳ бошед то наворҳои оянда худованд нигаҳбонтон бошад